дар комиссарияти ҳарбии ноҳияи Шаҳринав бахшида ба даъвати баҳораи ҷавонон чорабинии тантанавӣ доир гардид. дар чорабинии мазкур намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ, ҷамоату деҳот, комиссари ҳарбӣ, падару модарон ва собиқадорони ҷангу меҳнат ба сухан баромада қайд намуданд ки мутобиқи талаботи моддаи 43 Сарқонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳифзи ватан қарзи муқаддаси ҳар як шаҳрванди Ҷумҳурии Тоҷикистон аст. Фаромӯш набояд кард ки Ҷумҳурии Тоҷикистон баъди ба даст овардани истиқлолияти давлатӣ соҳиби артиши миллии худ гардида, иқтидори мудофиавии он сол то сол густариш меёбад. ҳоло дар сафи қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон ҷавонони ба ору номуси ватан, афсарону сарбозон донишу маҳорати худро баҳри ҳимояи манфиатҳои давлат ва амнияти кишвар сайқал медиҳанд. ҳамчунин қайд карда шуд ки хизмати ҷавонмардон ба қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон оромиву осоиштагии ватанро ҳифз намудан ин қарзи ҳар як шахси ба ору номус мебошад. امروز با اختیار خودم به صف قوای مسلح جمهوری تاجیکستان آمدم و خدمت حربی را با سر بلند ادا نموده به نزد پدر و مادر خود برمیگردم و از جوانان خواهشمندم که آمده به سر بلند خدمت مادر وطن را ادا نمایند. خدمت وطن مادر قرض هر یک جوانمرد میباشد. طبق маълумоти комиссарияти ҳарбии ноҳияи Шаҳринав имрӯз зиёда аз 20 нафар ҷавонон ба таври ихтиёрӣ омада ба хизмати модар ватан сафарбар карда мешавад. бояд қайд кард ки айни ҳол наздик ба 500 нафар ҷавонони ноҳияи Шаҳринав дар сафи қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар марзу буми кишвар қарзи модар ватанро адо менамоянд. комиссарияти ҳарбии ноҳияи Шаҳринав дар ҷамоатҳо, деҳотҳо корҳои фаҳмонадӣ гузаронида истодаем. бо роҳбарону корхонаҳо, тамоми мақомотҳо, бо раисони маҳаллаҳо суҳбату вохиро гузаронда сафи ҷавонон ба хизмати ҳарбиро зиёд намуда истодаем. барои ҳавасмандгардонӣ ҷавонон як курс 30 нафар ҷавонписаронро ба курси кӯтоҳмуддати ронандагӣ дохил намуда то ҳол таҳсилро идома дода истодаанд. дар охири чорабинӣ баҳри болидахотири ҳозирин аз тарафи кормандони шӯъбаи фарҳанги ноҳияи Шаҳринав як барномаи консертӣ ки аз шеру суруди ватандӯстона ва намоишҳои ҷолибу рангин иборат буд пешкаши навазкарон гардид.